Иди мубораки Қурбон барои шумо азизон табрик бошад ва ташаккур, ки имрӯз ҳам бо мо ҳастед. Барномаи хабарии Радиои Озодист тақдиматон ва дар 15 дақиқаи дигар ман Шаҳлои Гулхоҷа дар канори шумо. Барномаи 21 август аз ин мавзӯъҳо иборат аст. Мусулмонони Тоҷикистон имрӯз Иди Қурбонро ҷашн мегиранд. Дастархони идона ва аммо танзимшудаи имсола чӣ дорад? Аз беғарзӣ обҳои нӯшокӣ ва меваҳо мева харидем. Тамом, дигар ҳамашро худамон пухтем. Падари Ҳувайдои 5-сола дар сари қабри ӯ дуо кард ва ваъда дод, ки ба Русия рафта муҷозоти қотилашро пайгирӣ мекунад. Ҳадди имкон талош мекунем, ки ҷазоша бояд бибинам. Набандед, босозӣ кунед. Яке аз сарпарастони молии Агроинвестбонк мухолифи пешниҳоди барҳам додани ин бонк аст. Субҳи 21 август дар ҳама масҷидҳои ҷомеаи шаҳри Душанбе ва манотиқи дигари Тоҷикистон намози Иди Қурбон хонда шуд. Имсол Иди Қурбон дар кишвар мисли солҳои қабл дар пайи худбаҳсҳоеро ба дунбол дорад ва ин ҳам ҳушдори Кумитаи дин дар мавриди баргузории ретҳо дар манзили сокинон ба хотири ҷилавгирӣ аз исрофкорист. Ҳарчанд аксари сокинон ин дахолатро хуш надоранд, вале бархеи онҳо эътироф мекунанд, ки танзими суннатҳо зиндагиашонро сабуктар кардааст. Идомаи мавзӯъ аз Муъмин Аҳмадӣ. Ширинӣ ё торти пухтаи холаи Нафиса дар Иди Қурбон нисбат ба идҳои қаблӣ тақрибан як маротиба хурдтар аст. Дар омода кардани дастархони идона ӯ аз эҳтиёт кор мегирад. Торт мумкин нест гуфтан, барои ҳамин ман майдекак пухтам, бисёр пухтупаз накардам. Барои ҳамин танзим ман бисёр ҳеҷ чиз напухтам. Ҳар вақт ҳар чӣ мепухтем, вай мекардем. Холаи Нафиса ягона нафаре нест, ки имсол барои Иди Қурбон хони хоксорона меорояд. Кумитаи дин бо як дастур ба сокинон ҳушдор дод, ки аз дастархони пурхарҷ худдорӣ кунанд. Пухтупаз кам кардем ва бо ҳамроҳи дугонаҳо ҳар сол мегаштем ва ин сол вақте ки ҳами дар телевизор гуфтанд, ки мумкин нест ба меъёри муқаррар камтар кардан дар кор, мо маслиҳат кардем, ки дар ид яъне намегардем, фақат дастархон ба ҳадди имкон бо пухтупазҳои миллӣ камтар ором медиҳем. Дар арафаи ин ид ба сокинон таъкид шуд, ки муқаррароти қонуни танзими расму оинҳоро риоя кунанд, вагарна барои оростани хонҳои бодабдаба то 5000 сомонӣ ҷарима мешаванд. Як дастархони як ба як фармон шуда, якним ба як дастархон мекушоем, тамом. Ҳам чизҳои миллии худмона мемонем, тамом. Муҳаббатро ин маҳдудият хушҳол кардааст. Ӯ мегӯяд, қаблан мардум дар оростани хони идона байни ҳам сабқат мекарданд, сабқате ки баъзеҳоро қарздор мекард. Ба оилаи худмон беҳбудӣ, ба оилаи тоҷик як беҳбудӣ да, як мо розием аями иқдом. Иди Қурбон ё Ид ал-Адҳа дар поёни маросими ҳаҷ ва зиёрати Макка баргузор мешавад. Ин ҷашн дар баробари Иди Рамазон яке аз ду иди асосӣ барои мусалмонони кишвар аст. Гузоришеро, ки дар тақдими Муъмин Аҳмадӣ шунидед, ҳамкоронамон рӯзи гузашта, яъне дар арафаи Иди Қурбон ва омодагиҳо ба ин ҷашн сабт карданд. Аммо имрӯз, ки идгардак идома дорад, Барод Юсуфӣ ба чанд хона рафт, то бубинад, ки дастурхони ба истилоҳ танзимшудаи бонувони тоҷик аз чӣ иборат буд. Дар тӯли тақрибан 5 соли ахир ин хурдтарин дастархони идонаи Шаҳноза Каримова аст, ки барои меҳмонон таҳия мекунад. Ин хони Шаҳноза на тӯлонитар аз 1,5 метр аст. Ба ҳар сурат, аз рӯи шунидаш, мақомот дастур доданд, ки хони идона на бештар аз ҳамин миқдор тӯл дошта бошад. Мо ҳар сол ду баробар зиёдтар мекардем ҳам дастархони идиро, ҳозир камтар истифода бурдаистем ҳам дастархонкуниро. Аз сабаби танзим шудааст, барои ҳамин камтар кардем. Ба хотири он ки таҳияи дастархони бузург бо ҳашамат манъ шудааст, Шаҳноза ҳам ҳаҷми хариди ғизо ва шириниҳо барои оростани хонашро кам кард. Қандое ки мо мехаридем як кило, 2 килоро, ҳозир мо инро 200, 300 граммӣ мехарем. Меваҳои қимат намехарем, нахаридем ва ангуру севу дигар чизҳо харидем, барое ки сезони ангур аст. Тақрибан 70% ғизо ва шириниҳои хони идонаи омодакардаи Шаҳноза дар Иди Қурбон маҳсули дар хона пухтаи ӯ ва аъзои хонаводаашон аст. Ӯ мегӯяд, агар ҳамаи шириниҳоро аз бозор мехарид, шояд қимати он 2 баробар меафзуд. Аз беғарзӣ обҳои нӯшокӣ ва меваҳо мева харидем. Тамом дигар ҳамашро худамон пухтем. Самбуса, олзуқ ва хай дигар камтар печинҳо пухтем. Кулча, нон, компотро худамон тайёр кардем. Шаҳноза мегӯяд, имконияти молиявии таҳияи хони фаровонтаре аз ин дастархони омодакардаашро доштанд, аммо ба хотири пас аз ид беҳуда харҷ нашудани маҳсулот ва ҳам ҳушдори мақомот аз хариди бештар худдорӣ кард. Мо барои дастархон кардан то 1000 сум, аз 1000 сум зиёдтаракан расход мекардем. Ҳозир имсола бошад аз 400 то 300 мисол дастархон кардем, расход кардем. Оростани хони идона яке аз суннатҳои аксари мардуми Тоҷикистон дар идҳои мусалмонии Рамазон ва Қурбон аст. Мардум ба манзили якдигар барои адои дуо дар ҳаққи гузаштагон мераванд ва ҳамзамон аз хони идонаи оростаи он хонавода тановул мекунанд. Аммо пас аз таъкидҳои ба маротиби раиси ҷумҳур аз хароҷоти барзиёд дар иду маросимҳо, мақомоти Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳои Тоҷикистон ба сокинон ҳушдор доданд, ки дар таҳияи хони идона зиёдаравӣ накунанд, вагарна ҷарима хоҳанд шуд. Аммо як меъёри мушаххасе дар мавриди бо чӣ оростан ва бо чӣ наоростани дастурхони идона ҳанӯз вуҷуд надорад ва зоҳиран ташхиси ин ки дастурхони ин ё он нафар хоксорона ва ё пурхарҷ аст, ба инсофи тафтишгарон бастагӣ хоҳад дошт. Таври ҳамкорам Барод Юсуфӣ низ зикр кард, дар Иди Қурбон маъмулан сокинон барои зиёрати қабри гузаштагонашон мераванд. Абдусалом Саидов ҳам субҳ ба хотири дуо ба оромгоҳи духтараш Ҳувайдои 5-сола рафт. Ин сокини шаҳри Кӯлоб имрӯз ба Русия парвоз дорад, то ин ки аз наздик тафтиши парвандаи фарди муттаҳам дар таҷовуз ва қатли фарзандашро назорат кунад. Ҷасади Ҳувайдо Тиллозодаро моҳи гузашта аз Русия ба Тоҷикистон оварда буданд. Дуо дар сари қабри Ҳувайдо. Падар пеш аз сафар ба Русия бо рӯҳи духтараш худоҳофизӣ мекунад. Ӯ ба Русия меравад, ки дар мурофиаи додгоҳии қотили Ҳувайдо иштирок кунад. Аз марги Ҳувайдо Тиллозода 1 моҳ сипарӣ мешавад. Ин духтари 5-солаи тоҷик рӯзи 22 июл аз ҷониби сокини 27-солаи шаҳри Серпухов Александр Сиёмин таҷовуз ва кушта шуд. Имрӯз сафар мекунем ба тарафи Россия, насиб кагира иншоаллоҳ раҳмон қотили фарзандона ҳад имкон талош мекунем, ки ҷазоша бояд бибинад. Абдусалом имрӯз танҳо ба Русия меравад. Қарор буд ҳамсараш низ ӯро дар ин сафар ҳамроҳӣ кунад. Гулнора Шарипова мегӯяд, феълан тавони рафтан ба макони қатли духтарашро надорад, вале то оғози мурофиаи додгоҳӣ худро ба Русия мерасонад. Худо хоҳад равад, саломат расад, ман ягон ҳафта пас ягон як 5-6 рӯз пас меравам. Абдусаломро наздикон ва ҳамсояҳояш гусел карданд. Ҳама умед ба он мебанданд, ки қотили Ҳувайдои 5-сола ба зиндон маҳкум мешавад. Феълан мақомоти тафтишотии Русия гуфтаанд, ки Александр Сиёмин то 22 сентябр дар ҳабси пешакӣ мемонад. Падар мегӯяд, меравад то ба арвоҳи Ҳувайдо хабари ҳабси қотилашро биёрад. Дар насиби таъмум дастаи Парвардигор ба тани сиҳат ро ба дили беғам ба вақти хуш ба сари баланд барбигардад. Мо ҳам ба Русия меравем. Дар Москав имрӯз воҳидҳои махсуси пулис ҷараёни таҷлил ва намози Иди Қурбонро назорат доштанд. Тантанаҳои асосии Иди Қурбон дар пойтахти Русия дар масҷиди ҷомеи воқеъ дар проспект Мира баргузор шуд. Равил Ғайнуддин, муфтии мусулмонҳои Русия, гуфт, ки навори ин маросим дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва давлатҳои дигар намоиш дода мешавад. Намози Иди Қурбон дар вилояти Москав дар 40 ҷои махсус ва бо ҳузури беш аз 130 000 нафар хонда шуд. Ин маросим дар кӯчаҳои атрофи масҷиди ҷомеи Москав беш аз як соат идома кард. Баъзе аз муҳоҷирон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ мусулмонҳоро ба Иди Қурбон табрик карда орзу намуданд, ки соли оянда ин идро дар канори волидон ва ҳамсару фарзандон таҷлил кунанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд мегӯяд ҷонибдори тағйири сохтори Агроинвестбонк аст. Агроинвестбонк яке аз бонкҳои бузурги Тоҷикистон ба шумор меравад, ки аз соли 2014 ба ин ҷониб дучори мушкил шуд. Муштариёни бонк пасандозҳои худро бозпас гирифтан наметавонанд, ҳарчанд қарздороне ҳам кам нестанд, ки қарзи бонкро сари вақт надоданд. Ҳамкорам Абдулла Шуров аз пайи ин мавзӯъ буд ва ҳоло ба ӯ рӯ меорем. Абдулло, салом. Нахуст бигӯ, ки чаро Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ба мушкили Агроинвестбонк таваҷҷӯҳ кард? Салом, Шаҳло. Таваҷҷӯҳи Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ба Агроинвестбонк аз он ҷост, ки ин созмони байналмилалӣ саҳмияҳои Агроинвестбонкро дар ихтиёр дорад ва яке аз саҳомони он ба шумор меравад. Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ҳанӯз соли 2009 бо харидории 25% ва ҷамъи як саҳмияи Агроинвестбонк шомили саҳомони ин бонк шуда буд. Баъдан ин созмон мизони саҳмияҳояшро дар Агроинвестбонк коҳиш дод ва айни замон ҳудуди 12% саҳмияҳои ин бонкро дар ихтиёр дорад. Бинобар ин Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ба фарқ аз дигар бонкҳои дучори мушкилшуда ба тақдири Агроинвестбонк бетараф нест. Ҳоло ин созмон мегӯяд ҷонибдори бозсозии сохторӣ ва ё реструктуризатсияи Агроинвестбонк аст. Абдулло, бозсозии сохторӣ ба кадом маъни аст? Яъне ин бонк минбаъд дар кадом шакл фаъолият мекунад ва аз ҳама муҳим, мардум кай пулҳояшонро метавонанд ба пуррагӣ аз ин бонк бигиранд? Масъулони Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд мегӯянд, онҳо саҳоми умдаи Агроинвестбонк нестанд. Аз ин рӯ танҳо давлат бояд тасмими ниҳоиро бигирад, ки бо ин бонк чӣ кор мекунад, чун ҳудуди 87% саҳмияҳои Агроинвестбонк дар ихтиёри Вазорати молия, яъне давлат аст. Сипос, Абдулло, ва идат муборак бошад. 30 августи соли равон дар Монако беҳтарин футболбози Аврупо дар соли равон интихоб мешавад. Се нафар, Кристиано Роналдо, Лука Модрич ва Муҳаммад Сало, барои гирифтани ин ҷоиза пешбарӣ шуданд. Кристиано Роналдо ва Лука Модрич дар сафи Реали Мадрид ҷоизаи қаҳрамони Лигаи Аврупоро ба даст оварда, Муҳаммад Сало дар ҳайати Ливерпули англис дар бозии ниҳоии ҷоми қаҳрамонии Аврупо ноком шуда буд. Имрӯз Кристиано Роналдо аз Реал ба дастаи Ювентуси Италия гузаштааст. Ҳамкорам Абдулла Шуров дар бораи довталабҳо иттилои бештар медиҳад. Рӯзи душанбеи 20 август УЕФА, Иттиҳоди Аврупоии футбол, эълон кард, ки дар рӯйхати ниҳоии беҳтарин футболбози Аврупо дар соли равон се ном боқӣ мондааст: Криштиано Роналдо, Лука Модрич ва Муҳаммад Салоҳ. Барандаи ин ҷоиза дар соли гузашта Криштиано Роналдо ба дастаи Реал кӯмак кард, ки бори севум ҷоизаи қаҳрамонони Лигаи Аврупоро ба даст орад. Ин ситораи португалии футбол дар Лигаи қаҳрамонони Аврупо беш аз ҳар каси дигар 15 гол задааст. Умуман Роналдо аз соли 2011 ба ин тараф доимо дар рӯйхати ниҳоии номзадҳои унвони беҳтарин футболбози Аврупо буда, се дафъа ба гирифтани ин ҷоиза ноил шудааст. Лука Модрич ҳам мисли Роналдо дар пирӯзии Реал Мадрид дар ҷоми қаҳрамонони Лигаи Аврупо саҳмгузор будааст. Бар илова Модрич ҳамроҳ бо ҳамватанонаш аз дастаи мунтахаби Хорватия дар чемпионати ҷаҳон ҷои дуввумро ишғол намуда, беҳтарин футболбози ҷоми ҷаҳонии соли 2018 дар Русия номида шуд. Довталаби сеюми ҷоизаи беҳтарин футболбози Аврупо ҳамлагари дастаи Ливерпули англис ва мунтахаби Миср Муҳаммад Салоҳ аст, ки дар Премер-лигаи Англия 44 гол зада, ҳамроҳ бо Ливерпул то финали Лигаи қаҳрамонони Аврупо расид. Аммо шумо, бинандаи азиз, ҷонибдори кадом футболбоз ҳастед? Зери ин матлаб дар сомонаи Радиои Озодӣ назаратонро бинависед ва ҳамроҳ бо шумо хоҳем дид, ки пирӯзӣ насиби кадом футболбоз мешавад. Ва чанд гузориши ҳам доштем, ки дар барномаи имрӯз нағунҷид. Шумо онро метавонед дар Озодӣ видео, канали махсуси мо дар Ютуб, бубинед. Вале ман инҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Сипоси беандоза барои ихлосу ҳамроҳӣ, ки дар ин барнома бо мо будед. Бори дигар идатон муборак бошад, азизон. Бароятон хонаободӣ ва дили беғам мехоҳем. Фаромӯш накунед, ки фардо дар ҳамин вақт барномаи хабарӣ тақдими шумо мешавад. То барномаи фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.